ба ин расми баргирифта аз Кайҳон назар кунед. шоми асрорангези душанбеи нозанин чун нигинест миёни кӯҳҳои сарбаафлоки сарзамини камназири Тоҷикистон. бале, ин замини пурфайз, ганҷхезу атрбез чун нигине дар қалби Тоҷикистони соҳибистиқлол бо ҳусну тароват ва нуру сафояш ба саросари олам нуру зиё мепошад. рӯз аз рӯз нури ин нигини пурҷило дар дилу дидаи аҳли олам ҷой гардида, диққати мардуми сайёраро ба худ ҷалб намудааст. душанбе имрӯз дар ҳақиқат ҳамчун ганҷе дар қалби Осиё аст. меҳмонону сайёҳоне ки ба ин шаҳри ҷавон ташриф меоранд, орзуи бори дигар дидани онро дар сар мепарваранд. воқеан аз ин шаҳри зебо, аз фазои мусоиди он, аз боду ҳавои мусаффояш дил кандан кори саҳлу осон нест. шоми душанбе солҳои охир он ба таври шинохтанашаванда дилфиребу назаррабо гардида, дили миллионҳо нафар сокинону меҳмонон ва сайёҳон аз хориҷи мамлакатро тасхир намудааст. ба ҳангоми шаб чароғҳои рангини ин шаҳри дилоро асрори зебову дилписанди хешро бо тарзи дигар ба бинанда ифшо месозанд. ин аст ки сайёҳон ба пойтахти мамлакат омада ҳатман ки ба вақти шом ба сайри душанбе мебароянд, зеро дар ин ҳангом ҳаво ҳам салқин асту ҳам тамошои манзараи чароғони шаҳр ҷолибияти ба худ хосеро дорад. ту зебову дилорои душанбе, ту раънои, ту барнои душанбе, шабатро дидаму васфат намудам, ту зеби кулли шабҳои душанбе. офтоб ғуруб мекунад ва чароғҳои рангин милт-милткунон равшан гардидаву манзараҳои шаҳрро ҷилои тоза мебахшанд. баръакси шаҳрҳои бузурги дунё, душанбе хеле ором аст, ҳам дар рӯз ва ҳам дар шаб. ҳоло шаҳри душанбе ба яке аз мавзеъҳои дилнишини сайру сайёҳати сокинон ва меҳмонони пойтахт табдил ёфтааст. боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва маконҳои дигари тамошобоб мавҷуданд ки ҳамарӯза аз онҳо нафарони зиёде дидан менамоянд. фаввораҳои зебои дилписанд, гулу буттаҳои рангорангу назаррабо дар партави чароғҳои рангобаранг назаррабою дилфиребанд. дарахтони нодири ҳамешасабзу сояафкан ва ороишӣ ба боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ҳусни нотакрор бахшиданд. чароғонкунии боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри душанбе ба ҳусни пойтахти азизамон зебогии дигар бахшида, бештари онҳо ки ба номҳои бузургони миллати тоҷик гузошта шуданд, бори дигар аз эҳтиром ва аҷгузоштани халқи тоҷик ба гузаштагони худ дарак медиҳад. маврид ба таъкиди хос аст ки роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи таъмиру азнавсозии боғҳо ва мавзеъҳои тамошобоби шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи хоса дошта, таи чанд соли охир боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва мавзеъҳои дигари тамошобоби пойтахти азизамон таъмиру азнавсозӣ гардиданд. мунавварсозии пойтахт низ яке аз тадбирҳои зарурӣ баҳри боз ҳам зебову дилоросозии шаҳр мебошад. душанбе ба ҳайси даҳгонаи шаҳрҳои амнтарини ҷаҳон ворид гашта, макони баргузории чорабиниҳои бузурги минтақавию байналмилалӣ пазируфта шудааст. душанбеи азизи мо имрӯз бо биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, тарабхонаву меҳмонхонаҳо ва роҳу пулҳои замонавӣ тарҳи бузургтарин шаҳрҳои ҷаҳониро ба худ мегирад. воқеан дар тарҳу симову сурати Душанбе падидаҳои бузурги фарҳангӣ, шаҳрдории классикӣ ва ҷаҳони муосир таҷассум ёфтааст, ки мо дар гӯшаву канори олам ба мушоҳида мегирем. қоматафрозии биноҳои баландошёнаи зиннатёфта бо чароғҳои рангин ва дорои унсурҳои фарҳанги миллию муосир, меҳмонхонаҳо бо муаррифии падидаҳои миллӣ ва хидматрасонии сатҳи баланд, осорхонаю китобхонаҳои бошукӯҳ, варзишгоҳу муассисаҳои маорифу тандурустӣ,
театру кохи фарҳангии муҷаҳҳаз бо воситаҳои ҷавобгӯй ба ниёзҳои замон моро итминон мебахшанд, ки воқеан душанбеи мо имрӯз машҳури дунё ва тахтгоҳи тамаддуни миллӣ ва ҳам ҷаҳонӣ гардидааст. душанбе имрӯз моро ба ҷаҳон ва ҷаҳонро бо мо пайванд мекунад. сокинону меҳмонон ва сайёҳон ҳам пиру ҳам ҷавон дӯстдори сайру гашт ва фароғат дар канори фаввораҳо ва гулгаштҳои муаттаранд. пас аз кор дар рӯзҳои дарозу рӯ ба гармӣ ба қадамзании шабонгаҳ баромадан беҳтарин интихобест, ҳам барои истироҳати ҷисм ва ҳам барои саломатӣ. дар умум пойтахт муаррифгари фарҳанг ва ҳастии ҳар давлату миллат аст. шаҳри душанбе гаҳвораи тамаддуни навини халқи бунёдкори тоҷик, оинаи фарҳангу маънавиёти ин миллати покзамир ва хонаи умеди тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. бунёди корхонаҳои хурду бузурги саноативу истеҳсолӣ, маҷмаъҳои фарҳангиву маишӣ, қасру толорҳои бошукӯҳ далели равшани ин гуфтаҳост. тӯли чанд соли охир душанбеи гулпӯши мо мизбони чандин чорабиниҳову ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ гардида, ҳазорон нафар сайёҳон аз ҳусну таровати душанбешаҳр, мавзеъҳои таърихиву фарҳангии он, меҳмоннавозиву истиқболи гарми сокинони ин диёри офтобӣ мафтун гаштанд. аз пешрафту шукуфоии тоҷикистони азиз, хоса пойтахти дилорои он Душанбе, дили ҳар фарди поктинату ватандӯст лабрези муҳаббат нисбати ин диёри аҷдодӣ мегардад. имрӯз ҳар нафари соҳибхирад аз чунин зебоию шукуфоии ватан хушҳоланд. хандаи беғаши кӯдакон, рафтуои пайвастаи меҳмонон шаҳодат аз он медиҳад, ки тоҷикистони мо роҳи дурусти рӯбасӯи фардои дурахшонро интихоб намудааст. душанбе яке аз ҷавонтарин пойтахтҳо дар ҷаҳон ва сутуни асосии давлатамон буда, симои ҳақиқии миллат ба ҳисоб меравад. душанбе бузургшаҳрест, ки тоҷиконро чун миллати бузургу номдор маркази умеду армон аст. даме ки дар кӯчаҳои чароғони ин шаҳри бузург қадам мезанем, беихтиёр аз зебогии муҳити атрофаш ҳаловат мебарем. ҳар меҳмон ё сайёҳи хориҷӣ, ки ба тоҷикистон меояд, кӯчаву хиёбонҳои бо фурӯзонакҳои рангобаранг оро ёфта, майдону гулгаштҳои рӯшанистон, осорхонаҳои таърихиву фарҳангӣ, бозору мағозаҳо, ҳамчунин муносибату рафтор ва муомилаи сокинони пойтахтро дида мафтуни ин шаҳри афсонавӣ мегарданд. ҷавонону наврасони хушбахти даврони истиқлол. табиист, ки аз дидани чунин манзараҳои зебо таби наврасону ҷавонон болида мегардад, зеро ин маконро ба дил наздик мешуморанд. дар пеши фаввораҳои қоматафрӯхтаи боғҳои истироҳатӣ бозиву дилхушӣ мекунанд. хиёбонҳои фарроху назаррабои шаҳр касро мафтуни худ мегардонанд. аз ободии шаҳри душанбе кас ҳаловат мебарад. таи чанд соли охир ҷаҳониён шоҳиди он гардида истоданд, ки шаҳри душанбе дар баробари тарҳу симои хишро дигаргуна намудан ба яке аз марказҳои бузурги тамаддуни инсонӣ, муаррифгари ҳақиқии фарҳанги бузурги шаҳрсозии миллии мо мубаддал мешавад. дар кӯтоҳтарин фурсат мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани чандин марказҳои фарҳангиву фароғатӣ ва эҳёи унсурҳои тамаддуни шаҳрофарӣ ва шаҳрдорӣ, ном ва корнамоиҳои шахсиятҳои беназири миллати моро зинда мегардонанд. аз ҷумла ба номи куруши кабир, абулқосим фирдавсӣ, мавлоно абдураҳмони ҷомӣ, алишери навоӣ, аҳмади дониш, садриддин айнӣ номгузорӣ шудани ин маконҳои беназири фарҳангӣ оламиёнро дар вусъати ин шаҳри азизу дилҷавони тоҷикон ба ҷаҳони маънавият ва адабу фарҳанги миллӣ раҳнамоӣ мекунад.
ба тарҳи бинову иншоотҳое ки дар солҳои наздик бояд сохта ба истифода дода шаванд назар кардаву ҳар як фарди ватандӯсту хештаншиносро эҳсоси хушҳоливу хурсандӣ фаро мегирад ва мехоҳад саҳме дар рушди ин диёри ваҳдатобод гузорад бо роҳи садоқат ва умед ба фардои дурахшон. جوانی بر سری تختی تو آمد، فروغی نور بر جانت مبارک. بگردون سر کشیده تخت و تاجت، لیوایی وقتی تابانت مبارک. دوشنبه این گل افشانت مبارک. شکوه و استقلال هم، به تخت و تاج دورانت مبارک.